ассалому алайкум мухлисони канали саудутиҷӣ бардуро ва хоҳарои азиз ҳама каса созаи хубаи саломатиётон хубай настренотон созай имрӯз чӣ хеле десен як навори пачкаи дига яъне ки бардуро заминҳои фурӯшӣ ҳастаи хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешавад ба якта панҷхонага бо нархи 130 000 сомоне ки и беҳтарин нархай. видео имрӯзаро то охирша тамошо кунен, ҳамун як дона лайки бепила агар настренотон соз боша бижиқен ва ҳамин видеои моро дар имотон падилитса кунен. агар ягон кас хона, мошин ё ягон чи дигара реклама кардан мехоҳад дар канали мо, инами рақамҳои десен бардуро дар имо нанависен, фақат дар ватсапаш бинависен, мо барои харидороро рекламаш мекунем. рафтем навора тамошо мекунем. дӯстони азиз, эълона сар кардем, якҷода ёнбош кунен, видеои моро то охирша тамошо кунен. хая ки ягон заминаи квартира ё хонаи заминӣ боша мехарен, касе ки пули нақд дорад. дӯстони азиз, бисёри бардуро хоҳиш карда буданд ки ай шаҳри Исор мо дар замини арзон бимонем. ина бардуро ҳамин замине десен қарор дорад дар шаҳри Исор 5 сотиқ заминай дар кӯчаи Шомбарӣ навистагиай бардуро. касе ки ай Исорай фаҳмид ки ма киҷора гуфтесам, соҳиби замин гуфтагия ки срош набояд бифурӯшам замина 5 сотиқ замин, ягон мошини созам боша алиш мекунам. ба сум бардуро 35 000 сомониш мега. ина номерои телефонаш, занг бизанен. дӯстони азиз, эълона давом метем. бародарое ки гуфта буданд ай шаҳри Хуҷанд мо дар замин бимонем. ина бародарои хуҷандӣ замини арзона қабул кунен. ин замине десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. чӣ хеле гуфтум бардуро, дар Сайхун будай. соҳиби замин гуфтагия ки замин аз 6 сотиқ иборат аст. маҳаллаи 26 микрорайонда будай, шаҳраки Сайхун да будай бардуро. о свеча овардагӣ буданд дар ҷои беҳтаринай, ҷош ҳамворай барои хона кардан. ай балнисаи областной то замина 10 километр будай. 6 сотиқ, нархиш 20 000 сомонӣ. занг бизанен. ва дӯстони азиз, мегзарем ба як эълони навбатӣ, эълони зур, айне ки бо диққат бошед. замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Палавой. 8 сотиқ замин, ҷош ҳамворай бардуро. ов свет дора, латоки овам доштай дар бари замин, фундаменти гирди замин рехтагиай, падвалшам кандагӣ будаям бардуро. падвали хонара, яъне ки кандагӣ тайёрай. ҳамсоё ҳастанд, зиндагӣ доранд, қариби ҳами замин да бардуро, масҷид, магазин, мактаб будай. нархша бигум чандай бардуро. нархиш не ки арзонай, 35 000 сомонӣ мега. 35 000, 8 сотиқ дар Данғара. ина номерои телефонаш, номерои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номерои Россия ҳам ҳастай. дар номерои Россия имо ватсап дора. дӯстони азиз, эълона давом метем. касе тамошо кардесен, бардуро лайкҳоро фаромӯш накунен ва ҳамин видеоро дар имоотон падилитса кунен. хоб, ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, номи пештараш Қумсангирай, деҳаи Махсумқулӣ. деҳаи Махсумқулӣ бардуро 12 сотиқ замин, дар хонаи 3/6 дора, бо як калидори дига ҳам доштай. ремонти хонаҳо, коробкаи чӣ хеле десен, ов свет ҳамаш ҳастай, ягон проблема нест. гуфтагия бардуро документош 100%. гӯш кардесен бардуро, нархша гӯш кардена ки нархиш 55 000 сомонӣ мега, бо савдо ҳам мешава. фақат харидорои аниқ занг бизанен. гуфтагия бардуро. ина номерои телефонаш, номерои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номерои Россия ҳам ҳастай. занг бизанен бардуро. 12 сотиқ замина қати дар хона 55 000 сомонда бихарен. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. ин хонаи фурӯшии десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 7 сотиқ заминай, 3 дар хона бардуро. хоб, дар кӯчаи Умари Хаём будай, хонаҳо хай коробкаи бардуро. соҳиби хона гуфтагия ки срош набояд бифурӯшам боша, 3 комнатай, 7 сотиқ дар шаҳри Кӯлоб. чӣ хеле гуфтам, нархша 90 000 сомонӣ мега. 90 000 сомонӣ. бо арзон ҳам мешава, алиш ҳам мешава бардуро. гуфтагӣ нест ба чӣ алиш мекунам. хай на номерои телефонаш ҳастай. касе харидори аниқ бошен, дар ҳамин рақамҳо занг бизанен.
дӯстони азиз, эълон монад давом метем лайкҳоро фаромӯш накунед. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат 3 сотиқ заминаи ду дар хона кӯчаи сари чинор буде. Бардуро хай хонаҳо ремонт кардагӣ будиянд мега. Ду комната 3 сотиқ замин чӣ хеле гуфтам алиш ҳам меша ба ягон квартира. Ба ягон квартирае боша ки як хонага боша алиш мекунем гуфтагай. Нархи хона бардуро 95000 сомонӣ мега. 95000 сомон. Ина номерои телефонаш маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. ба хотире ки бародаро апашко модаро гуфта буданд ай шаҳри Душанбе хонаи заминӣ партоем. Бародаро ина як хонаи заминӣ дига чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Душанбе. خب 3 сотиқ заминаи 7 дар хона ноҳияи Сино дай. Бародаро соҳиби ҳамин хона гуфтагие ки хона дар ноҳияи Сино ҳай политехникум да ҷойгир будай назди бозорчаи Мадад да. 3 сотиқ 7 дар хона нархша 100,000 сомонӣ мега. арзон ҳам мешава алишам. дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳасташ, шумо метавонед маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем лайкҳоро фаромӯш накунем. Бародаро ин хонаеро гап мезанем, баъд ба фикрам баъд ин хона квартираи фурӯшида мегзарем да. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар 4 сотиқ замин ду дар хона хонаҳо коробкаанд гуфтагия. Бародаро ана қариби қирған дабда ай вокзал камтар дуртар нархиш 110000 сомонӣ мега. 110000 сомон ду хонаи мисол времянка бигем мешава. кам хеле нархиш 110000 сомон. ина номерои телефонаш маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. касе ки тамошо кардесем, бародаро мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ин квартира десен қарор дорад дар Гилистон, номи пештараш Қумсангир. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 40 квадратни метр дар Чорухдарён навистагия. Бародаро домои пешина ине ки хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки як хонага бо ҳама шароитош ҳастай хоб медрои зиндагӣ мекунӣ. чӣ хеле гуфтам як хонага бародаро дар Гилистон нархша 85000 сомонӣ мега. як хонага 85000 сомон. не номерои десен номерои Тоҷикистон ай бародаро метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби квартира бигиред. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. ин квартира десен қарор дорад дар Деваштич, номи пештараш Ғончӣ будай. духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 30 квадратни метр. бародаро домои пешина ине ки хона ремонти хушрӯ кардагиай. медрои 100% дар хона зиндагӣ мекунӣ. бародаро ина дарои фасон, абои фасон доштай, люстра ҳама ҷобаҷоай. қадами шума метиҳу медрои зиндагӣ мекунӣ. духонагай дар Деваштич нархиш 120000 сомонӣ мега. чӣ хеле нархи арзонда бовар кунед. хуб 120000 амети бародаро ин хонара мехарӣ квартирае. номерои телефонаш ҳастай, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пештараш Сарбандай. касе намедона. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 40 квадратни метрай. домои пешина ине ки хона ремонт кардагӣ будай. бародаро дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ, термос, кондитсионер доштай. бародаро инам хеле ремонташ 100% будай. чӣ хеле гуфтам дар шаҳри Левакан як хонага дар 4 этаж нархиш 125000 сомонӣ мега. бо арзон ҳам мекуна. касе харидори ани хай занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. ин квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор. бисёри бародаро апашкоам нависта буданд ки аз ноҳияи Фархор квартира бонем. бародаро хоб 5 хонага дар 3 этаж қарор доштай 90 квадратни метр. ноҳияи Фархор чӣ хеле гуфтам пеши стадионда, пеши роҳи калонда буде. бародаро домои пешина ине ки хона ремонт кардагӣ будай.
нархша 130 000 сомонӣ мега. 130 000 сомонӣ 5 комнатаи. номери телефони шастаи бардро маълумоти бештара метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. خب دوستان عزیز این بود نواری خانه‌های فروشی امروزه. کسی تا آخر ویدیو را تماشا کرد در کامنتر رقم 1 بنویسین. من میفهمم که شما تا آخر ویدیو را قطعا تماشا کردین و اگر ویدیو امروزه ما شما را معقول شده باشه یا دونه لایک به پلا بجخین و کسی مهمون подписаться کنین و از جایی که زمین خانه کوارتیر نموندم برادرو در کامنتر بنویسین. من نصیب ان شاء الله اگر ارزان تر یافتم برای شما را نام خیلی رکلام میکنم. رحمت برای دستگیریتون، رحمت که مثال در کامنتر فکرهای بهترین نختانه می نویسین. زنده باشین تا ویدیو آینده. خدا نگهبانتون باشه. خیر.